мақсад сум доштанат не мақсад саломатитай HM Records ай ҳаёти камбағалиё чам доим нолом буду дари мада мактаб обиди даштрезон бо дилгир чидай мазоқи ҷурош ки мезадан ша мактаб маҷбурӣ мерафт ки механдан киртаи кандаша иқадар азоба дида дил тоқат накадак баромадем пулковида чанд шиносе дори занса били билет тайёр ки я дусум ками каде саёча гушборда салат куд ихена мешао ча зиндагӣ мо ранг надора да номон пури харчи додан да кор харзора да қишлоқ овазаем но надоран хурдан да магазини пушти хона меза хар бо рафтан да мо дар рамазона ярӯз оча хидит шоиди холам суми додагиша чанд бор минат кардиди мо да боварӣ надоран ҳамсояҳо гирезонам баъди салом қарз мепурсем гуфта ай мо безоран дафтарчаи қарзи магазин ай пушти мо дафтар шид то чанде калон шидем мо рӯз ба рӯз олмон бадтар шид дар зимистон хонатар шид ҳичка аҳамият надодмон ба додмон ҳичка нарасид бефоида ай фарёдмон дига ҳичка бовар накард то чанде кӯшиш кардума дига қапида нашида гиқа мазоқи мардума насиби мода набудай дига насиб кардана отала фақат дандони камбағал мешканад пули билет тайёр шид тамом сумкара ҷамъ карда дарун пури аламай неки дуруға бихантир ки нафаман зихита панои аштрезита хирзанай хонатон биро фикр нака ғарибида тамома мерам ҳамаш задай корум тайёрай чанд зифу чанд ҷурам дауҷа шинос бисёрай чанд таштангам задесан ки ҷой кори холӣ дорам ман мерам аэропорта мара ждат дорам фуромадум аэропорта иҷа бошхинака уҷа гарм буд неки иҷада либосинака ҳечка несайда пешвозум хидим маҷбур рафтум пешон кадим гап назадан неки кор кардум накатишон барои ки да ёдум ҳаст чӣ азобо кашидем барои як нона ҳамсоя чӣ танаҳо шинидем пеширум гушнагиё пас чидани хонагиё рӯзи омадан ваъда додум ба дили пурма миён тамом да ёб маямаш ту кора саркиба барумоли ёча додагӣ миён сахт бубанд ту кора сахт бихаб ки чанд кас сира интизора да иҷа кор не ҷо ёфтан амри маҳола шинос иҷа шинос нестай дӯсту душмани ҷонтай агар ҷуръатам боша бидон чизаш дастам монда иҷа ҳама хидм мега нигоҳ намекна ақиб ша душман шидани дӯстом оча ҷон иҷа кушма кор шабу рӯз да кор ушаи ҷон безорум ба ҷавони танмаим шид ма дига нодар корм як тараф фикри хонаву як тараф саломатим шикаст мараву да пастим ҳичка нескатим кори ма беойлику қарзома мухемондан чандочкада кор кардем ба то охираю ҷарондан ма ҳамуюм ки номи ма ғариби камбағал